салом дӯстони азиз, шахсоне ки ин наворо тамошо карда истодаанд, имрӯз бо шумо як мавзӯи муҳимро баррасӣ менамоем ва боварӣ дорам ки барои шумо писанд меояд. Агар шумо ба канал обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва наворҳои ҷолибро ки барои пешравии шумо дар зиндагӣ лозиманд, даркорӣ ҳастанд, истифода баред, то ин ки дар зиндагӣ як шахси муваффақ бошед. мавзӯе ки имрӯз барои шумо омода кардем дӯстони азиз, ном дорад дисциплина, яъне интизомро дар худ тарбия кардан. бинед дӯстони азиз, ягона роҳи муваффақ шудан дар зиндагӣ ин дар шахсияти худ тарбия кардани интизом аст, тарбия кардани дисциплина аст. яке аз миллионерҳо, яке аз шахсони муваффақ дар рӯи олам як сухани бузург дорад. Мегӯяд ки миллионер шудан осон аст, аммо ана ҳамон шахсияте ки миллионро ба даст меорад, ана ҳамон шахсиятро дар худ тарбия кардан душвор аст. яъне ана ҳамон шахсияте ки корҳоеро анҷом медиҳад ки ӯро кӯмак мекунад то ин ки миллионер бошад, ана ҳамон шахсиятро дар худ тарбия кардан душвор аст дӯстони азиз. ва барои тарбия кардани одатҳое ки шуморо кӯмак мекунад то муваффақ бошед, барои ин ба шумо дисциплина даркор, интизом даркор. Дисциплина чӣ аст худаш? Дисциплина ин анҷом додани корҳоест ки шумо намехоҳед, танбалиятон мебиёяд, он корҳоро иҷро кардан намехоҳед ва доим ин иҷро кардани корҳоро ба фардо мегузоред, ба фардо. имрӯз намекунед, ба пагоҳ мегузоред, имрӯз намекунед, ба пагоҳ мегузоред ва доиман ҳамин хел шахсияти худро фиреб медиҳед. бинед, дисциплина ин иҷро кардани корҳоест ки шумо намехоҳед, барои ба даст овардани он чизест ки шумо бениҳоят зиёд мехоҳед. ҳама мехоҳанд муваффақ бошанд, ҳама мехоҳанд сарватманд бошанд, ҳама мехоҳанд хушбахт бошанд, аммо ҳеҷ кас тайёр нест ки барои ба даст овардани ин омилҳои муҳимтарин дар зиндагии инсон меҳнат кунад, интизом дошта бошад. бинед дӯстони азиз, ман як чиз барои чӣ шумо тайёр кардам ва мехоҳам ки хотиррасон намоям. мотиватсия, яъне бисёр одамон мегӯянд ки барои ман мотиватсия ди, ман мехоҳам ки мотиватсия гирам ин корро сар кунам. шумо дуруст мегӯед. мотиватсия шуморо кӯмак мекунад то ин ки корро шурӯъ кунед, аммо дисциплина шуморо кӯмак мекунад ки то ин ки корро то охир бурда расонед. ҳеҷ гоҳ инро фаромӯш накунед. мотиватсия шуморо кӯмак мекунад ки корро шурӯъ кунед, яъне сар кунед, аммо дисциплина шуморо кӯмак мекунад ки корро то охир бурда расонед. ҳама аз старт медаванд, аммо то финиша ҳама рафта намерасад. барои ҳамин, барои муваффақ шудан дар зиндагӣ, барои шумо аввалин дараҷа даркор аст дисциплина. бе дисциплина шумо ғуломи хостаҳои худатон ҳастед. бе дисциплина шумо ғуломи шахсияти худатон ҳастед. чизе ки шахсияти шумо мегӯяд, чӣ хоҳише ки дорад, шумо ғулом мешавед ва иҷро мекунед. аммо ин хоҳишоти шумо, хоҳишоте ки барои шумо фоида намерасонад, ояндаи шуморо месӯзонад. дар ёд доред дӯстони азиз, боми хона ба сари шахсияте меафтад ки вай фундаменти слаби сохтагӣ аст. агар шумо хоҳед ки дар зиндагии худ фундаменти бақувват созед, шумо бояд ки дисциплина дошта бошед. имрӯз шумо бояд корҳоеро анҷом диҳед ки намехоҳед, корҳоеро анҷом диҳед ки барои шумо танбалиаш мебиёяд, корҳоеро анҷом диҳед ки шумо иҷро кардани ин корҳоро дӯст намедоред, лекин ин корҳо барои шумо лозиманд барои пешравиятон. бинед дӯстони азиз, ман мехоҳам барои шумо як чизро хотиррасон намоям. дисциплинаро дар худ тарбия кардан бениҳоят душвор аст, аммо ягона роҳи расидан ба муваффақият, ягона роҳи расидан ба хушбахтии олӣ, ин дар худ тарбия кардани дисциплина аст. бинед, ягона роҳи тарбия кардани дисциплина дар шахсияти худ ин одатҳои мо аст, яъне привичкаҳои мо аст. шахсони муваффақ аз одатҳое иборатанд ки онҳоро муваффақ кардааст, аммо шахсони неудачник аз одатҳое иборатанд ки онҳоро неудачник кардааст. бинед, олимон муайян карданд ва мегӯянд ки тамоми одатро шахсият метавонад дар худ тарбия кунад дар муддати 21 рӯз. дар давоми 21 рӯз тамоми одате ки барои шумо барои муваффақ шудан лозим аст, дар давоми 21 рӯз шумо метавонед ки дар худ тарбия намоед.
агар шумо хоҳед ки муваффақ шавед. Бинед, субҳ ҳангоме ки шумо аз хоб мехезед, ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад, аммо шумо ба ванная комната медароед то ин ки дасту рӯятонро шӯед, дандонҳоятонро шӯед. ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад, лекин шумо ҳамин корро мекунед. Барои чӣ? Барои ки ана ҳамин чиз барои шумо привичка шудааст, яъне одат шудааст. барое ки шумо дар зиндагӣ хоҳед ки муваффақ шавед, шумо бояд ки ана ҳамин хел привичкаҳое дошта бошед ки шуморо чикор кунанд, кӯмак кунанд то ин ки муваффақ шавед. ва ана ҳамин привичкаҳоро ҳар рӯз анҷом доданашон ин мешавад дисциплинаи шумо. бинед, ман якчандта одатҳоро барои шумо гап мезанам, дӯстони азиз. 3 ё 4 та одати асосиест ки барои шумо дар кор аст то ин ки ана ҳамин одатҳоро дар худатон дар давоми 21 рӯз ҷорӣ кунед ва дар зиндагӣ шахси муваффақ бошед. Бовар кунед, 99% одамони рӯи дунё ана ҳамин одатҳоро намекунанд. Медонанд. Ҳозир чизое ки ман барои шумо мегӯям ягон откритӣ нест, ягон хеле чизи сверхъестественӣ нест ки шумо натонед, лекин шумо ҳамин чизҳоро медонед, аммо намекунед. Бовар кунед, ана ҳамин чизҳоро аз пайи анҷом доданашон шавед дар давоми 21 рӯз. шумо мебинед ки дар зиндагии шумо чӣ хел дигаргунӣ сар мезанад. Хоб, мерем одати аввале ки шумо бояд ки дар худ ҷой кунед, дӯстони азиз, ин доим хушҳол будан ва табассум кардан аст. Доим дар зиндагии шахсияте бошед ки хушҳол бошед, табассум кунед. Ба мушкилиҳои худ, ба ана ҳамон шахсоне ки шуморо аз роҳ мезананд, ба тамоми ана ҳамин норасоиҳои худ дар зиндагии худ фақат табассум кунед. Фақат бихандед. Фақат хушҳол бошед. Чунки мушкилиҳои шумо танҳо барои муваффақ шудани шумо дар зиндагӣ ба сари шумо меоянд. шикастхӯриҳои шумо танҳо барои бақувват кардани шумо ба сари шумо мебиёянд. Барои ҳамин ҳама вақт хушҳол бошед, ҳама вақт табассум кунед ва ҳама вақт ба сӯи мақсади хеш ҳаракат кунед. Табассум карда, хушҳол буда. Медонам душвор аст. Шумо як рӯз кӯшиш кунед, ҳамин субҳ то бегоҳа рӯҳи болида катӣ бошед, табассум кунед, хушҳол бошед, чӣ хел дунё барои шумо механдад, чӣ хел одамон бо шумо дигар хел муносибат мекунанд. шумо худатон дар ҳайрат меафтед, дӯстони азиз. дуюм коре ки шумо бояд кунед, шумо ҳаракат кунед, ба варзиш машғул шавед. ин бениҳоят муҳим аст. аз субҳ ҳангоме ки шумо ба варзиш машғул мешавед, дар бадани шумо ана ҳамон моддаҳое пайдо мешаванд ки онҳо ном доранд эндорфин. ин эндорфин моддаҳо дар мозги шумо ана ҳамон ҳуҷайраҳое ки хушбахтиро ба сари шумо мебиёранд, хушбахтиро ба майнаи шумо, ба зиндагии шумо мебиёранд, ташаккул медиҳанд. ва агар шумо аз субҳ ана михел моддаҳоро дар худ тарбия кунед, зиёд кунед, яъне ба варзиш машғул шавед, шумо метавонед ки то охири рӯз хушбахту ана михел хушнуд бошед ва бисёртар меҳнат кунед, бисёртар ҳаракат кунед. ва одати сеюме ки шумо бояд анҷом диҳед, дӯстони азиз, ин одат ном дорад китоб хондан. бисёртар ҳаракат кунед, кӯшиш кунед ки китоби шахсони муваффақро хонед. бо шахсони миллионер агар шумо шароит надошта бошед ки ҳамсӯҳбат шавед, якта роҳ аст ки бо онҳо ҳамсӯҳбат шавед. ин китоби онҳоро харидану хондан аст. ҳеҷ гоҳ инро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. ҳама вақт кӯшиш кунед ки китоб хонед. дар як рӯз ним соат китоб хонед. Ним соат натонед 20 дақиқа хонед. 20 дақиқа натонед 10 дақиқа хонед. 10 дақиқа наметонед як саҳифаи ҳар рӯз хонед. ана ҳаминро дар давоми 21 рӯз кӯшиш кунед ки дар худ привичка кунед, дар худ одат кунед, то ин ки дисциплина карда ба муваффақият шуморо бурда расонад. бисёре одамо 5 сол пас ки будани худашонро намедонанд. мепурсӣ ки чӣ планҳо дорӣ дар 5 соли оянда, онҳо намедонанд. агар ки шумо ояндаи худатонро насозед, ояндаи худатонро нақшаашро тайёр накунед, шумо барои шахсияте кор мекунед ки вай ояндаи худашро нақша сохтагӣ аст, вай ояндаи худашро план кардагӣ аст ва медонад ки соҳиби чӣ мешавад. ва чорумин одате ки шумо бояд ки дар худ тарбия кунед, дӯстони азиз, дар кадом соҳае ки шумо фаъолият мекунед муҳим нест. муҳим он аст ки дар ана ҳамин соҳа аввалин дараҷа шумо корҳоеро анҷом диҳед ки барои шумо аввалин дараҷаанду лозимианду даркорианду муҳиманд. корҳои муҳимро аввалин дараҷа иҷро кунед. дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашинед. видеои ки барои шумо тамоман масалан фоида намерасонанд тайёр шишта тамошо накунед.
корҳоеро кунед ки аввалин дараҷа лозимиянд, муҳиманд дар кориянд барои пешрафти шумо. Корҳоеро кунед ки доим ин корҳоро ба фардо мегузоштед. Бас аст. шахсоне ки мегӯянд ки ин корро ман фардо мекунам, онҳо худро фире мекунанд, чунки фардо дар зиндагии мо ҳеҷ ҷо намебиёяд. Фардо боз ҳамин рӯз мешавад. барои ҳамин ҳама вақт шахсоне бошед ки дар худ интизомро, дисциплинаро ҷойгир кунед, одатҳои шахсони муваффақро дар худ тарбия кунед ва дар зиндагӣ шахси муваффақ бошед. ман ба ҳар яки шумо бовар дорам, дӯстони азиз, боварӣ дорам ки ин навор барои шумо писанд омад. ман одӣ карда барои ҳар яки шумо мефаҳмонам, то ин ки фаҳмо бошад ва шумо низ аз паи меҳнат, аз паи ҳаракат кардану муваффақ шудани худ шавед. агар хоҳед ки дар зиндагӣ шахси муваффақ бошед, ки фабрикаи бизнес кунед ва соҳиби даромади олӣ шавед, ман рақамҳои худро дар зери ҳамин видео мемонам. нависед, бо шумо ҳамкорӣ мекунем, бизнесро мефаҳмонем ва ҳама каса пешравӣ мекунем. саломат бошед, сарбаланд бошед, муваффақ бошед ва комёб бошед. имрӯз шумо корҳоеро анҷом диҳед ки дигарон намехоҳанд ва фардо шумо соҳиби зиндагие мешавед ки дигарон надоранд. то дидор.